Карикатура дар расонаҳои мо хоста матбуот хело кам аст. Ин дар ҳолест бо як ё ду карикатура метавонӣ 10 саҳифа гапро хулоса намоӣ. Ҳар он як расмакҳои аҷоиб бо як диди ниҳонӣ ба вуҷуд меояд. Қаҳрамони мо меафзояд, ки ин як ҳунари хоса аст ва на ҳар кас метавонад аз ӯҳдаи он барояд. Насиба Назарзода яке аз наққошони ҷавон аст, ки зиёда аз 7 соли ҳаёташро сарфи ин пеша кардааст. Ӯро ҳамчун наққош, рассом ва карикатурачӣ мешиносанд. маҳсули дастонаш аз маҷаллаҳои милливу фарҳангӣ то ба намоишгоҳҳои бузурги хориҷӣ рафта расидааст. ҳамзамон асарҳои офаридаи ӯ бисёре аз нафаронро хандонидаву гирёнда ва ба фикр кардан водор намудааст. Як эҷодкор ҳар рӯз аз пайи эҷод аст, аз пайи ҷустуҷӯ аст, аз пайи як эҷоди нав аст. Касби рассомӣ як касбе аст, ки бисёрам зебоиҳои худша дорад. ҳар як нозукиҳое, ки чашми рассом мебинад, ҳар шахс дида наметавонад. Дар ҳар як барги дарахт, дар ҳар як гулу буттае, ки дар ватани мо ҳаст, як зебоӣ ҳаст, ки рассомон ба таври худшон мебинанд. насиба ба ҳунари рассомӣ ҳанӯз аз синни хурдӣ рӯй овардааст. пас аз хатми мактаб таҳсилашро дар коллеҷи рассомии ба номи Мирзораҳмат Олимов ва сипас ҳуҷҷатҳояшро дар риштаи рассомии донишкадаи давлатии дизайнер ва санъат супоридааст. қаҳрамони мо сабаби асосии ба ҳунар рӯй оварданашро дар ҳунарманд будани модараш медонад. бо дастгирии устодо, бо дастгирии падару модар ман тавонистам, ки ҳамин касби рассомиро аз худ кунам ва ҳозир аз пайи эҷод ҳастам. насиба аз пораву порагирӣ аз хеш бозӣ карда ба кор қабул кардани кадрҳои нотайёр ва муносибати келну хушдоман карикатура меофарад. қаҳрамони мо ният дорад дар оянда дар маркази шаҳр намоишгоҳ ташкил намояд ва барои ин пешаи асрорангез шогирд омода созад. ӯ эътимод ба нафси болое дорад ва ҳамеша барои расидан ба қуллаи мақсуд талош мекунад.